Ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, марҳамат ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Алло, алло, бо овозом наомадестай? О, ман я баландӣ буромадам, ки антенна боша, кати ту гап занам. Алло, э, алло, алло. Ҳар рӯз ҳамин раҳи дарозда бирра биё, бирра биё, местим. Охи, ман ҳамин раҳда рафта омада, охи, мерам, я се чор кас дигара мепурсам, ягон дуна сигарет дига ҷамъ мекунам, мерам, бо 2 рӯз дига намиём. Алло, охи. Ассалому салом алейкум, апаҷон. Ва алейкум бар салом. Сигарет надонед, сигарет бикашим, апаҷон, ята? Чӣ? Я сигарет медодим, он, апаҷон, мекашидем сигарет, мегум, намекашед шумо? Мебахши, ака, ба сигареткашон монандам ма? Кадом духтара дида будем, ки сигарет мекаша? Беақлен че шумо? Э, бизабра инҷа. Бахшиш, хай, ҷанг мона капа. Ишаис намебардора, ишаис сигарет пурсидесе. Хуш омадӣ, ай дилситон, ай муштарии осмон, дар чашми ман кун ошино. Дигар марав, дигар марав, дигар марав, дигар марав. Чӣ хелай, хай, созай? Мо ҷои соз дум. О, як ҷои баландӣ буромдам, ки сива соз шува. О, худтон ҷои соз бестед. Э, салом алейкум, акаҷон. Алейкум ассалом. Акаҷон, як дақиқа шуморо мумкин ай? Эй, прямой эфир вайрон кардӣ. Мемони, як хати мухлисо гап зесам. Ай ғариб, ай Москва, э. Я чира, як дақиқа мепурсам, то набарен, тамом. Тинҷи, тинҷи, акаҷон. Бачаҳо, як минут бесед, ҳозир меом. Ку, ама акам чӣ мегуфту боша? Майла, хуб. Салом алейкум. Салом алейкум. Сози, акаҷон, тинҷи? Раҳмат. Ман тез тез гап зам, ман прямой эфир кардесам. Прямой кефир кеси? Хеле кефир, прямой эфир хити Москва, бачаҳои ғариб хити гап зесам, э. Ой, ҷо ҷазир шуда, акаҷон. Чӣ гуфтам, акаҷон, сигарет надори? Як дона сигарет медодӣ, мекашидам, акаҷон. Ҳозир як. Як дона сигарет медодӣ, хуб мешид, акаҷон. Э, гап нест, акаҷон, саломат бошӣ, саломат бошӣ, акаҷон, э, зинда бошӣ. Э, оли я минут дига, акаҷон, мегум, я се донаи дигаам бигирам, акаҷон, шуморо дига ғам натам. Биги, биги. Дига шуморо ғам натам, акаҷон. Ина, э, раҳмат, акаҷон. Э, ака, я чӣ пурсам? Пурс. Мегум, ҳами сигаретҳоро ки ҷо меоед шумо? Чӣ? Ҳами сигаретҳоро ки ҷо меоед шумо? Ин сигаретҳоро мо намеовем, мехарем, шумо меовед. Кор ба фикрам, рӯзи дароз ҳамин кино тамошо кунӣ, телевизор дар пеша, кино, дигар кор надорӣ, ба фикрам. Ман ягон кас суроғ накардим имрӯз? Не, чӣ суроғат мекунад? Ҳеҷ кас суроғат накарда. Хаб, кино тамошо кунам. Кӯдако ку? Як минут хаб, ки ман ҳамун киноро тамошо кунам. Ку чӣ гуфтестай ҳамун? Ту ба ҷои ман айдаҳай дар медурам, айҷот бихези, биё, бугӯй, дарав да як чои гарм, як дастархон партой, зубони дароз бо гап мезанӣ, а? Дастархон партом мефорад, уна газ, уна плита мефорад. Хи бихе, тайёр ки, биги, бихи. Ман кино тамошо кестам, хаб ки. Бихе ку, кия дайдара кутки дора, бихе, кадоми кутки дора дайдара, бихе. Ҳеҷ лавзи ира ман наёфтам, ҳеҷ лавзи ира ман наёфтам. Э, ҳозир кия, як минут. Э, хуш омадам, хуш омадам, во алейкум ассалом, хуш омад. Ман Саъди Исмоилов дар муддати 2 сол хизмати модар ватанро бо тантана, бо сари баланд, бо вақти хуш адо намудам. Оҳ, ханда тамза, бача, ҷони ширин, навигарӣ, ҳа, навигарӣ. Хуш омадӣ, хуш омадӣ, ҳа, бачам. Рафтанта бисёр гирьяву нола кардӣ. Ина мешинӣ ку, миҷа заман нагузашт 2 сол. Очам ку, очам? Очат хонада. Биё, бачам, хуш омадӣ. Ман очат ҳайда мегирам. Занак, занак, ҳайда мола бите, бачамон омад, бачамон омаде, ҳайда мабте, занак, бачамон омад. Омад, хуш омад. Бачатам ранги хидай, сар то бега мегарда. Бренаки дикаса обед кунем, намҷо авқот аста, бигирем, бихӯрем. Э. Бачамон аз хизмат омад, аз хизмат. Ай, бачам, ту кай хизмат рафтӣ?